маросими пӯшидашавии 24-умини мавсими театрӣ дар Театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон бо номи Одилҷон Назаров бо намоишномаи кӯдаконаи «Қонуни ҷангал» ба анҷом расид. Ба ин муносибат бо ҷалби ҳунармандони ҷавон намоишномаи мазкур дар сатҳи баланд намоиш дода шуд. Барои тамошои ин намоишнома нафарони зиёде ҷамъ омаданд. Падару модарон фарзандони худро барои тамошо ба театр оварда дар якҷоягӣ ин намоишномаро тамошо намуданд. мафҳуму мақсади ин намоишнома аз он иборат аст ки яъне як тарбиявӣ барои наврасон аст ки қонунҳои ҷангал яъне қонунҳои зиндагиро ки аз тарафи волидайнҳо ба наврасон пешкаш мегардад ё гуфта мешавад онро риоя кунанду аз ин қонунҳо аз ин гуфтаҳои падару модар берун набароянд то ки ба ягон душвориҳо дучор нашаванд. дар ин намоишнома ҳам се додаракон ҳастанд ки харгӯшакон ҳастанд ки акии калони онҳо ба ин додаракони худ тарбия медиҳад ва қонунҳои ҷангалро мефаҳмонад. аммо ин ду додаре ки яъне хурд ҳастанд ҳоло гӯш намекунанд аз қонуни гуфтаҳои бародари худ мебароянду ва ба душвориҳо дучор мешаванд. яъне мо инҷо персонажи гурге дорем ки ба ӯ дучор мешаванду ва дузӣ мекунанд ва ба даст мефароянд ва дар охир онҳо низ мефаҳманд ки бояд қонунҳоро иҷро кард, ба гапҳои падару модар гӯш кард. намоишнома давоми 2 моҳ дар таҳияи саркоргардони театр Темур Султонӣ омода гардида дар он 4 ҳунарманди наврас нақш офариданд. бино ба иттилои саркоргардони театр, мақсад аз ба намоиш гузоштани намоишномаи «Қонуни ҷангал» ин дар замири наврасону ҷавонон бедор намудани инсондӯстӣ, иззату эҳтироми падару модар, ба ҷо овардани одобу ахлоқ ҳангоми муошират ва дигар масъалаҳо арзёбӣ карда шуд. аз ин тамошобин яъне ҳам агар ки дуруст фикр кунанд, дуруст тамошо кунанд тамошобин, кӯдакони мо одоб, яъне дӯстию рафоқат, ҳурмат кардани калонсолон, хурдонро азият надоданро меомӯзанд. ва агар дурусттар ин тамошобини калон ҳам агар аҳамият диҳанд, мефаҳманд ки ин се додаре ки мо аз падару модар яъне ятим мондагӣ ҳастанд ва чӣ душвориҳо барои ин кӯдакони ятим зиндагӣ пешкаш мекунад. яъне бепадару модар будан барои кӯдакон, барои наврасон ҳам хеле душвор аст ки ин се додаре ки мо ҳаракат мекунанд ки ин бепадар будану бемодар будани худро эҳсос накунанд. намоишнома аз рӯи асари Ҷумъа Қуддус рӯи саҳна оварда шудааст. масъулин бо ба намоиш гузоштани ин намоишнома нишон доданд ки дар зиндагӣ риояи одобу ахлоқ ва иззату эҳтироми калонсолон дар мадди аввал меистад. ҳеҷ вақт набояд одобу ахлоқи ҳамидаи инсониро сарфи назар намуд ва нисбати дигарон беэҳтиромӣ зоҳир кард. зеро дар муоширату гуфтугӯ ва муносибат бо атрофиён ахлоқи ҳамидаи инсонӣ нақши асосиро мебозад. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоъоти имрӯз.